ассалому алайкум ба ҳама бародарон, падарон, мамодарон. Ҳама каса хубен бародаро. Саломатиятон хубен, зинда бошен ҳама каса. Бародаро, як ду хоҳиши майда кагай ҳамаи шумо доштум. Якун хоҳишам яками видеоро тамошо накарда аввал лайка биҷо бародарҷон ва будро чизе ки дар комментария мефурад фарқ надорам, я нуқта мемонӣ, чизе ки мефурад обязательно бародарҷон бинавис дар фикрота дар комментария. Ва дуюм хоҳишам ҳамин бародаро ки ҳамин ака Юсуф студия мебел мора бениҳоят сахт дастгирӣ кардагия, бениҳоят мақсад дастгирӣ кардестай. Ай шумо як хоҳиш мекунам, просто бидурен дар канали анамон бародар студия мебел, ссилкаш дар описание ва комментария ҳастай. Бидурен просто подписация кунед ки анамон бародар бибинед ки подписчикош бисёртар ва хурсанд шава ва бибинед ки мо чӣ қадр дастгириш кардастем. Аз посли дигари мо акаи Муҳиддин. Акаи Муҳиддин зиёда аз 6-7 сола фаъолияти кории такси дорад, яъне граница мерава меояд ва кадоме ки мехоҳад ки граница барава ба таксии анами бародар барен, пешавии кори анами бародар пешавии кори мо мешавад. Ва бародаро, ай ҳаматон хоҳиш мекунам, ай блогеро, касе ки ҳамин видеоро тамошо дорад ва дар канал YouTube канал дорад, бародарҷоно, ҳамин видеоро дар WhatsApp, Viber, Imo куҷоида метавонед паҳн кунед. Бародаро, одамое ки блогерен, бародаро тамошо кардастен, ҳамина поделиться кунед, илтимос мекунам ай ҳаматон ҳамин видеоро сообщица кунед. Мақсад мо айни ҳол қарор дорем дар Бангладеш мо зубора маҳкам кардем ва кадоме ки хоҳиши мақсад кӯмак кардан дорад бародаро тамом мо қабул намекунем, барое ки кори мо ба итмом расид. Алҳамдулиллоҳ, ҳазор раҳмати калон. Фақат интизор бошем видеоро ки мо чӣ кор кардем ва мо шуморо фақат пешниҳод кардем ки намхели зиндагӣ, намхели шароитай ва шумо интизор бошем ки мо чӣ кор кардем. Иншааллоҳ ай ҳама кори бисёрмон об буд. Ҳамин ҳадафи асосимон обровардан буд. Рост дига ба кӯмаки шумо бародаро мо бисёртар обровардагем ва ҳамаша иншааллоҳ дар видеои оянда шуморо пешкаш мекунем. Боқӣ дар амони Аллоҳ, Худованд нигаҳбон. Ҳазор раҳмати калон ба ҳама бародарои ғамхорум, ба ҳама модару апаву хоҳарои ғамхорум. Бениҳоят смсҳои зиёд ман натонистам ҷавоб дода, бахшиш кадоме ҷавоб надодам. Зинда бошем бародаро. Ҳеҷ вақт ихе аждад намекардам ки мисол видеои ман ихе эффект метад. Иншааллоҳ ба қарибӣ ҳамаи видеоуна сар медем ки мо чӣ кор кардем, чанд қадар об шудем, вай мадрасаро чӣ кор кардем, хонаи вай занаки 5 фарзанд дошт, вайро чӣ кор кардем. Мақсад иншааллоҳ ҳамаша мебинед. боқӣ дар амони Аллоҳ, Худованд нигаҳбон. дар ҳаққи мо дуо кунед. мумкин аи ҷавақт моро кам дер бибинед, лекин чизҳои хуб қатъӣ мебинед. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.